ҳар як аз мо маҳорат ва истеъдоди ба худ хос ва мунҳасир ба фард дорад. яъне яке аз мо дар шоирӣ истеъдод ва маҳорати хоса дорад, дигаре ба рассомӣ завқ дорад, сеюмӣ бошад дар тарроҳӣ маҳорати хоса дорад, чаҳорумӣ ошпаз, панҷумӣ варзишгар ва ҳамин хел ҳар кас ба ҳар як соҳа завқу шавқу майлу рағбат дорад. ва дар асри мо ки асри техника ва технология мебошад, блогеронро муаллимони аср ҳам гӯем хато намекунем, зеро ки онҳо минбаре доранд ба номи YouTube ва дар ин минбар фикру ақида ва назороти худро паҳн мекунанд. одатан блогероне ки нав шабака мекушоянд, яъне канал мекушоянд, дар пеш бурдани шабака оҷизӣ мекашанд ва шабака хуб пеш намеравад ва онро мебандад. ба ҳамин хотир мо ба хулосае омадем ки барои ин блогерон як иқдоме ташкил кунем ки он иттиҳоди блогерон ном дорад. одатан ками кам ба ҳисоби пасттарин ақаллият ҳар як блогери навтаъсис 100 нафар, ҳадди ақал 50 нафар бинанда дорад ва мо як иттиҳоде ташкил карданем ба номи иттиҳоди блогерон, ки дар ин ҳар як блогере ки хоҳишманд аст ва мехоҳад ки рушд кунад ва пешрафт кунад, бояд ки ба ин иттиҳод ҳамроҳ шавад. масалан тасаввур кунед 100 блогер бо ҳамдигар ҳамкорӣ мекунанд, ҳар яке аз онҳо 100 нафари бинанда доранд. 100 ба 100 зарб баробари 10,000 мешавад. мо метавонем ки блогеронро рӯйхат кунем ва ҳар рӯз рӯзи як блогер номида шавад. дар он рӯз дигар блогерон наворҳои блогери мазкурро бояд ҳамрасонӣ кунанд. яъне масалан шабакае ба номи ахлоқи анисӣ имрӯз навбат дорад. дар ин рӯз ҳамаи 99 блогери дигар бояд ки ҳамин маҳз ҳамин шабакаи ахлоқи анисиро ба бинандагони худ ҳамрасонӣ, яъне поделитсия кунанд ва дастгирӣ кунанд, то ин ки ҳама бинандагони онҳо шабакаи ахлоқи анисиро бубинад. дар натиҷа имрӯз шабакаи ахлоқи анисӣ соҳиби 10,000 бинанда мешавад ва дигар пеш рафтан мегирад. аз мобайни он 10,000 шояд баъзеашон хоҳиш дошта бошанд ба дидани наворҳои тарбиявию ахлоқӣ, шояд нимашон, шояд ними дигар надошта бошад, аммо аз ин ба баъд роҳи худро меёбад. ва ҳамин гуна рӯзи оянда навбати дигар шабака, яъне ҳар як аъзое ки дар ин иттиҳод ворид мешавад вазифадор аст ки ҳамаи 99 аъзоро як рӯз дар шабакаи худ ҳамрасонӣ кунад, яъне поделитсия кунад. ва мо барои ин иқдоми худ чандин усул ва чандин моддаву қонун низ омода намудаем ки ҳозир пешкаши шумо месозем.